Шумо ба куҷо рафтестед, ҷон? Ва барои чӣ рафтестед? Рӯз пеши бачаам, вилояти Бадахшон, бачама хабар. Чӣ қадар шуд бачатон? Як сол. Даи давом омад, хай, як бор отпуска омад, 10 рӯз. Кабо хабаргириш мерам. Ягон бор рафтед? Э, нарафтам. Якум бор мерам. Бадахшон. Раҳмат мегем, ки мегӯм, ки мо модарро ҳурмат кардан, роӣ мекунанд. Хай, фарзандомон тинҷамон, хизмат карда содан. Дар ватани худмон тинҷанем, амонем. Хай, ман худам ихтиёрӣ роӣ кардам. Мехоҳам, ки хеле ман ихтиёрӣ роӣ кунам. Ватани худмон айку. Фарзандомон нарава, кӣ меравад? Чанд фарзанд хизмат кард? Чандин фарзанд хизмат мекунад? Сеюм фарзанда хизмат мекунам. Ҳар сеш хизмат мекунад. Агар ба шарте ки бо фарзанд бошед, ба хизмат давом мекардед? Насиб, ҳоли сета дига дорам. Барои хизмат албатта. Ихтиёрӣ меравам, фарзандои ман. Се фарзанда меравам, ҳозир бо сетаи дига дорам. Ҳамаш ихтиёриянд. Ҳамчун модари сарбоз дар ҳаққи дигар сарбозон чӣ дуо карданд? Чӣ дуо мекунед? Парвардигор, тинҷ бошанд, амон бошанд, соғ саломат хизматшон обуд кунанд, ба сари баланд, ба вақти хуш биёянд, тӯй тамошошона бинем.